Тими мунтахаби наврасонии Тоҷикистон барандаи мусобиқаи қаҳрамонии Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ байни бозингарони то 17 сола гардидааст. Дар ин бора дафтари матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар медиҳад, дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар зинаи дуюм ва соҳиби медали нуқра гардид ва тими Афғонистон нишони биринҷиро соҳиб гардидааст. Дар пайи мусобиқа ҷоизаи «Файрплей» ба тими Тоҷикистон ва ҷоизаи махсус ба тими Эрон супорида шудааст. Беҳтарин нишонзани мусобиқот бозингари мунтахаби Ӯзбекистон Нурбек Серсенбоев гардидааст. ҳамлагари тими миллии Тоҷикистон Муҳаммад Нарзиев бошад, бо манфиаттарин бозингари чемпионати КАФА 2023 эътироф карда шудааст. мусобиқа ки аз 21 то 27 август дар Ҳисор баргузор шуд, дар он 5 тими наврасон аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Эрон, Афғонистон ва Қирғизистон ширкат карданд. наврасони Тоҷикистон дар мусобиқаи мазкур 4 бозӣ анҷом дода 9 имтиёз ба даст оварданд. онҳо нахуст бар Қирғизистон бар ҳисоби 4-1, баъдан бар Афғонистон 3-1 ва дар даври сеюм бар Ӯзбекистон 2-0 пирӯз шуданд, вале дар бозии ниҳоӣ аз мунтахаби Эрон 0-1 мағлуб шуданд. аммо ин барои қаҳрамон шудани мунтахаби Тоҷикистон таъсире надошт, зеро шогирдони Далел Кайёсов дар садри ҷадвал бо имтиёзҳои аз ҳама боло қарор доштанд.